салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони азиз. Бародарон, дар навари имрӯза 10 та мошини фурӯшӣ дорем ки мошинҳои хачибек, караван, лада приора, ваз нива 2107, 2110 ва дигар намуди мошинҳо ҳастанд ки дар комментария хоҳиш карда буданд. Марҳамат бародарон, видеоро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред, дар комментария нависед ки ба шумо кадом намуди мошинҳо дар кор аст. Дар видеои оянда ҳатман пешкаш намегардонем ва касоне ки мошин, хона, замин ва чизҳое ки барои фурӯхтан доранд, метавонанд дар номраҳои имо, ватсапи мо ки дар рӯи экран мебурояд, сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. мо бошад видеонаворро сар мекунем, то охираш тамошо кунед, аз нархҳои мошинҳои имрӯза бохабар шавед ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо ватсапатон поделиться кунед. Раҳмат бародарон, барои дастгирӣ, барои лайк поделиться карданатон. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Рафтем. Opel Astra Asha бародарон ки соли бароиши 2007, сӯзишвори танҳо бензин, кузов хачибек, объёмаш 1.8 гай. Коробка передачи автоматӣ дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Состояние мошин беҳтарин, ҳолати вагондаҳай, мотор, коробка ходовой ҳама 100%, родной краска, салон тоза, 4 та баллони 80%, дискҳои престиж. Бародарон, хулоса мошин состояниш беҳтарин, чӣ қадar гуфтем ҳолати вагон, кондитсионер дорад, 100% кор мекунад, ягон камбудӣ дида намешавад дар мошин. Қарор дорад дар шаҳри Бохтар. Нақша бародарон 68 000 сомон мега. Бо арзон ҳам мешавад. Варианти алишир ҳам ҳаст ки ба ягон Corolla яги состояние хуб боша алиша мекунад. касоне ки харидор ҳастед, рақамаш рӯи экран ҳастед, занг занед, маълумотҳои бештар ходи соҳиби мошин дастрас кунед. ваз 2107, соли бароиши 2003, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объёмаш 0.3. коробка передачи механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. состояние мошин бародарон хубай, находвай, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. 4 та баллони нав дора, аккумулятори нав дора, документош то моҳи ноябра муҳлат доранд. мошин қарор дорад дар шаҳри Норак. нарша 12 000 сомон мега. бо савдо мешавад. касоне ки харидор ҳастед, рақамаш рӯи экран ҳастад, занг занед, маълумотҳои бештар аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. бародароне ки дар канал меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо ватсапатон поделиться кунед. раҳмат бародарон, барои дастгириятон. Opel Astra F хачибек аст бародарон ки соли бароиши 1996, сӯзишвори газу бензин, кузов хачибек, объёмаш 1.6 гай. коробка передачи механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. газу бензин кор мекунад. состояниш беҳтарин, нав мотор карагай, 100% кор мекунад. чашкаҳош навам бародарон мега варид парид надоранд. мошин қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. нақша 34 000 сомон мега. срочно пул дар кушодагии бародарон, ягон харидори аниқ боша бо мега муомилаам дорад. касоне ки харидор ҳастед бародарон, рақамаш рӯи экран ҳаст, занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Astra G караван аст бародарон ки соли бароиши 2000, сӯзишвори газу бензин, кузов универсални, объёмаш 1.6 гай. коробка передачи механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бародарон, мошин баъди аз вагон гирифтан як дастқадӣ гаштагиаст. состояниш беҳтарин, мотор, коробка ходовой ҳама 100%, срочно мега сум дар коре, ба ҳамин хотир фурӯхта мешавад. 4 та баллони нав, ягон камбудӣ дида намешавад, аккумуляториш ҳам навай. мошин қарор дорад дар шаҳри Конибодон. нақша 55 000 сомон мега. бо арзон мешавад. варианти алиширам буда бародарон. касоне ки мошинҳои алишӣ доред, марҳамат, занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. бародароне ки мошин, хона, замин ва чизҳое ки барои фурӯхтан доред, метавонед дар номраҳои имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Lada Priora соли бароиши 2007, сӯзишвори танҳо бензин, кузов седан, объёмаш 1.6 гай. коробка передачи механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. родной краска, салон тоза, мотор, коробка ходовой ҳамасоз,
задагӣ пусдагӣ умуман надорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Румӣ. нарша 23 000 сомон мегӯяд. бародаро, касоне ки харидор ҳастед, марҳамат, мошин саистанаш беҳтарин аст. мошинро харидор кунед. рақамош рӯи экран ҳастад. занг занед, маълумотҳои дигара аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. Lada Priora соли бароиши 2011. сӯзишвори танҳо бензин. кузов хатчбек. объёмаш 1.7. коробка передачи механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. состояние мошин беҳтарин. бародаро, чӣ хеле ки мебинед, раднои красиваи салон тоза, мотор, коробка ходои ҳама сатҳоиз, аккумулятораш ҳам навай. мошин ягон камбудӣ надорад, танҳо мешинӣ ҳай мекунӣ. электропакетам дорад. бародаро, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 27 500 мегӯяд. бародаро, ягон харидори аниқ бошад, мумкин бо муомиларам бикунад. касоне ки харидор ҳастед, рақамош рӯи экран ҳастад. занг занед, маълумотҳои дигара аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. ВАЗ 2110 ҳастад. бародаро, ки соли бароиши 2004. сӯзишвори газу бензин. кузов седан. объёмаш 1.6. коробка передача механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин соистанаш, бародаро, беҳтарин нашод. коробка, мотор, ходои ҳамаш сатҳоизай. ҳозираш мегӯяд пеши мошинро задагем. груба 2500 мегӯяд расход дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 9000 сомон мегӯяд. ба хотире ки мегӯяд задемаш камтар, масалан ремонт мехоҳад 2500 мумкин расход шавад. ҳамин хотир арзонтар фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. чӣ хеле ки гуфтем, нархаш 9000 сомон. касоне ки харидор ҳастед, бародаро, рақамош рӯи экран ҳастад. занг занед, маълумотҳои дигара аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. ВАЗ 2110. соли бароиши 2003. сӯзишвори танҳо бензин. кузов седан. объёмаш 1.6. коробка передачи механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. состояние мошин беҳтарин. бародаро, находове фақат мешинӣ ҳай мекунӣ. ягон расход надорад. моторашам соза мегӯяд, дуд намекунад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 15500 мегӯяд. харидори аниқ бошад, омада бо мегӯяд ай пешбинӣ арзоншам мекунем. касоне ки харидор ҳастед, рақамош рӯи экран ҳастад. занг занед, маълумотҳои пара ва аниқтара аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. ВАЗ Нива ҳастад. бародаро, ки соли бароиши 1983. сӯзишвори газу бензин. кузов универсалный. объёмаш 1.5. коробка передачи механикаи. бародаро, мошин мотор мегӯяд шикоидагӣ. ҳамаи запчастҳои харидагим. намақсад ки мотора часпондан дар кор, документчам бочидагӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 8000 сомон мегӯяд. ина бародаро, мошини арзон. касоне ки харидор ҳастед, рақамош рӯи экран ҳастад. занг занед, маълумотҳои дигара аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. бародарам, ки мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ВАЗ Нива. соли бароиши 1999. сӯзишвори газу бензин. кузов внедорожный. объёмаш 1.7. коробка передачи механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин соистанаш хуб кор мекунад. ҳамаш сатҳоиз. передок надоштаи. мошин техасмуташам бочидагӣ. бародаро, қарор дорад дар ноҳияи Деваштич. нарша 12000 сомон мегӯяд. варианти алиширам ҳастад. марҳамат, бародарон, касоне ки мехоҳед мошинҳо дар кор ҳастад, занг занед, маълумотҳои дигара аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. бародаро, ин буд 10 та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкашии шумо гардонидем.
ҳамин хел мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо ватсапатон поделиса кунед. раҳмат бародаро, барои дастгирӣ, барои лайк поделиса карданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешраи мо аст. Хайр то видеои оянда.